Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. кӯҳҳои тоҷикистони нотакрори наинҷа вақти тобистонда инҷа ҷои овозия ё газни шермардо ягон чи шумо ина назиёз мо болои кӯҳ рафтаистем тамошо иншалло бо тарафи пистоҳо мерем нишонтон метавонед пистазора иҷа кадом вай унум чия парка инами чия аквапарки озер ина нигоҳ кунем бародаро чӣ хел чотка инта афтоб уже штеста торикова нигоҳ ка барфай уже ҳай бояд барф сана иҷода мол барф неста унҷо маҳкам шуд чота вашта ирӯз куҷо унҷо тарозу буда тарафи куҷо ленобод ҳам мерава хуҷан ленобод тарафа ина тарафи тарозу ина дора иншалло видеоро бинем кайф кунем кӯҳи десем чӣ хел кӯҳи чотка это природа да вообще кайф мекунем прямо наслаждаться мешавем инҷо да ина бародарон барои шумо ин видео